салом донишҷӯёни азиз, мавзӯи имрӯзаи мо муайянкунии таҳлили сифатии маводҳои дорувории кислотаи бор, глитсерин ва тетраборати натрий мебошад. Объекти таҳқиқшавандаи мо якуме гирем кислотаи борро барои мо дар кор мешавад барои муайянкунии таҳлили сифатии кислотаи бор, метанол ва кислотаи сулфат, ки мо дар инҷо қаблан барои шумо омода кардем. Барои дар хотираи шумо қавӣ истодан, шумо инро худатон дар амал месанҷед ва дар ҳақиқат муайян мекунед, ки муайянкунии сифатии кислотаи бор ба мо чӣ натиҷа медиҳад. аввал 0,1 грамм кислотаи борро дар 5 мл метанол ҳал мекунем. гирем 0,1 грамм. то 5 мл маҳлули метанол илова мекунем, ҳал мекунем. кислотаи бор камтар дар маҳлули метанол дер ҳалшаванда мебошад. Барои ин якчанд дақиқа мо онро такон медиҳем. пас аз ҳал кардан ба мо 1-2 қатра кислотаи сулфат лозим мешавад. Як-ду қатра маҳлули кислотаи сулфати концентроидашударо ба маҳлули тайёрнамудаамон илова намуда, баъд онро якчанд дақиқа гарм мекунем. маҳлулро якчанд дақиқа гарм мекунем ва аз он оташи сабзро мушоҳида мекунем. Агар оташи сабз муайян гардид, маълум мешавад, ки дар маҳлул кислотаи бор мавҷуд аст. ана оташи сабзро пайдошавии оташи сабзро мо мебинем. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки дар ҳақиқат дар таркиби маҳлули тайёрнамудаи мо кислотаи бор мавҷуд будааст. шогирдони азиз, аз таҳқиқоте ки имрӯз мо гузарондем, умедворам, ки ягон бардошти хуб бардошта бошед. Хайр, сарбаланд бошед то дарсҳои оянда.